мутахассисони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти хатлон дар ноҳияҳои абдурахмони ҷомӣ ва ёвон корҳои оммафаҳмонӣ ва насби лавҳаҳои огоҳикунанда гузаронида шуд. гурӯҳи кори зимнӣ вохӯрӣ бо падару модарон таъкид намуданд, ки дар ҳолатҳои гармии ҳаво фарзандонро зери назорати ҷиддӣ қарор дода, азобозӣ кардан дар кӯлҳо ва дарёҳои хатарнок худдорӣ намоянд. дар рафти корҳои оммафаҳмонӣ намояндагони бахшҳои маориф, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, корҳои дохилӣ ва бахшҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳия иштирок намуданд. дар асоси нақша чорабиниҳо вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар деҳаи обшорони ҷамоат деҳоти Калерин бо аҳолӣ ва ҷавононе ки дар ҷоҳои номуайян бо риоя накардани қоидаҳои шиноварӣ машғуланд корҳои фаҳмондагӣ гузарондем. ба ҷавонон ва наврасоне ки дар соҳили канал ба обозӣ машғул буданд таъкид доштанд, ки доир ба пешгирии ғарқшавӣ ҳангоми обозӣ дар ҷойҳои номуайян худдорӣ намуда ҷони худро зери хатари ғарқшавӣ нагузоранд. дар асоси фармоиши сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи граждании вилояти хатлон ситори доим амалкунанда оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода ташкил дода шуда ҳамарӯза дар байни омма корҳои фаҳмондагӣ баром монда шуда айни ҳол дар ноҳия сета ғарқ шуда ба қайд гирифта шудааст. кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки сатҳи ғарқшавиро камтар намоем. ҳамасола аз беназоратии волидон ва нодонистани қоидаҳои шиноварӣ ҳангоми обозӣ дар маконҳои номуносиб нафарони зиёд ғарқ мешаванду боиси ҳалок шудани онҳо мегардад. тибқи иттилои хадамоти матбуоти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти хатлон дар 2 моҳи охир 24 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст.